салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чига. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Чӣ хеле ки шумо медонед, бо вазъияте ки байни Россия ва Украина ҳозир WhatsApp, Instagram, Facebook кор накардестаи дар Федератсияи Русия ва бисёр касо аи чиз танқисӣ кашидестанд. ҳозир боша ман ба шумо нишон медиҳам ки чӣ хел Instagram-а кор фармонем ранги пешина бе ягон хел проблема. Барои ин мода программаи VPN дар кор мешавад. Медроен Play Market ва дар ҷои поиск VPN менависен ва инамин программае ки мебинен установка мекунен. Баъди установка кардан открыть мекунен. ва чӣ хеле ки мебинен программа дар телефони шумо установид шуд. ҳозир барои санҷиш ман ба шумо нишон медиҳам ки Instagram кор намекуна ва баъди ин программаи установка кардан кор мекуна. хоб меброем ва ба Instagram медароем. хоб чӣ хеле ки мебинем ҳам хеле истодай. ҳозир ман ягон каса сабшени менависам, намерава, дер кор мекуна. Да мақсад вабше ранги пешина кор намекуна. ҳозир ина мисол мегирем. ҳамида салом менависем. бинен загрузка кардаи истодай. Сабшени ҳам намерава. ҳамихе жидат кара меистен. Сабшени намерава. ҳамихе загрузка карда меиста. Самолёта бинен. ва баъде ки программаи установка карда шумо сар доден, инамин программа да медроен. подключить мекунен ва инамин якумангаша вибрат мекунен. программа кор ба дуромад. ҳозир медроем Instagram проверка мекунем. хоб ба Instagram медроем. хоб лента обновит шуд ва ҷои сабшени медроем. гаштара менависем ҳамин духтада. Салом. диден ҷошта сабшени рафт. наванги бори загрузка карда наистод. ҷошта сабшени мерава. ина бинен. Салом. намехел Instagram 100% кор мекуна. инчунин WhatsApp, Facebook ҳам бемалол кор мекуна. метавонен бо ҳамин программа истифода барен. агар видео маъқул шуда боша ҳатман лайк монен, дар канал обуна шавен, дар комментария фикрҳои худро нависед. то видеоҳои оянда сиҳату саломат бошен. хайр.